аз маводи якхела сохта шудаанд. Дарозии хати якум 50 километр, хати дуюм 100 километр, хати сеюм 200 километр ва хати чорум 500 километр мебошад. Дар кадом хат талафоти зиёдтарини энергияи электрӣ мушоҳида мешавад? Хуб, яъне гуфтем, ки симо як мо дароз кардагиам ва як источник равона шидагиам. Якташ ба ин масофа, якташ ба ин масофа, якташ масофаи дур. Дар кадоме ҳамё талафоти зиёди энергияи электрикӣ мушоҳида мешавад. Мо медонем, ки R баробарди ро L делено на S, L тақсими S. Чанд қадаре ки дарозии сим зиёд бошад, ҳамон қадар муқовиматаш зиёд мешавад ва ҳамон қадар талафот зиёд мешавад. U тақсими R. Чанд қадар муқовимат зиёд шуд, ҳамон қадар чи энергияи электрик кам мешавад. Барои ҳамин қадар ҳама талафот зиёд дар ҳамоиш мешавад, ки аз ҳама дароз аст. 500 километр. Хоб, хати якум 50 километр бошад, ин нестай. Хати дуюм 100 километр, ин нестай. Хати 200 километр нестай. Хати чорумда ҳама талафоти зиёд мешавад. Хоб, дигар масъала. Кадом ҷисмҳо ҷараёни электрикиро намегузаронанд? Ноқилҳо ҷараёни электрикиро мегузаронанд. Нимноқилҳо ҷараёни электрикиро дар ҳолатҳои дар шароити муайян мегузаронанд. То есть проводит электрический ток в определенных условиях. Диэлектрикҳо ҷараёни электрикиро намегузаронанд ва ноқилҳо ва нимноқилҳо и ответ хато. Ҷавоб мо чӣ мешавад? Диэлектрикҳо намегузаронанд. Хуб, дигар масъала. Дар батареяҳои офтобӣ кадом табдилёбии энергия ба вуҷуд меояд? Мо медонем, ки офтоб энергияи худша дорад. Дар батареяи энергетикӣ мубодилаи энергияи рӯшноӣ ба электрикӣ мебошад. Варианти А. Дигар савол. Хоб, дар нерӯгоҳҳои барқию обӣ кадом табдилёбии энергия ба вуҷуд меояд? Мо медонем, ки нерӯгоҳи барқию обӣ чӣ хел кор мекунанд. Дарё, генератор. Об генератора тов метиҳад, генератора чи қувваи ҷараён ҳосил мекунад. Ва аз ҳамин сабаб энергияи механикӣ, яъне ҳаракати об ва энергияи электрикӣ мегузарад. Ҷавоби мо чӣ мешавад? Дар фотоэлементҳо кадом табдилёбии энергия ба вуҷуд меояд? Хоб, дар фотоэлементҳо энергияи фотон ба энергияи электрикӣ табдил меёбад. Инҷо энергияи рӯшноӣ ба энергияи чӣ? Электрикӣ табдил меёбад. Дигар масъала. Агар сими мисини изолятсияшударо дар мех печонем ва симро дар манбаи ҷараёни электрикӣ пайваст кунем, мех оҳанпораро ба худ ҷазб мекунад. Яъне ки вақте ки электрический ток меравад, дар гирда магнит ҳосил мешавад. Хоб, дигар савол. Хоб, дар рафти электролиз аз маҳлули купороси мис ҷудо аз маҳлули купороси мис ҷудо дар рафти электролиз мис аз маҳлули купороси мис ҷудо мешавад. Чӣ химические? Хоб, агар лампаи тафсунише, ки дар он ҷараёни электрикӣ ҷойгир аст, гарм шавад, ин кадом шакли таъсири ҷараёни электрикӣ аст? Танҳо магнитӣ нестай, танҳо химиявӣ нестай, химиявӣ ва магнитӣ нестай. Ҷавоби мо чи? Ҳароратӣ. Хоб, дигар масъала. Хоб, дар кадом масофа аз предмети А тасвири он дар ин оинаи ҳамвор ҷойгир шудааст? Ина предмети А мо. Предмети А мо. Ина оина. Ай предмет то оинаро расстояние чанд хай? 4. Ва ай оина то тасвирша чанд мешавад? 4 дигар. Ҳамагӣ чанд мешавад? Як аз предмет то тасвир гуфтагӣ. 4 ҷамъи 4 мекунем, мешавад чи? 8. Хоб, дигар масъала. Кунҷи байни оинаи МН, ина оинаи МН мо ина меояд. Хоб, Ва шуои афканда. Шуои афканда мо якш мемонем. Шуои афканда 30 градус бошад. Яъне ки кунҷи на кунҷи шуои афтанда ва кунҷи чи берунаи афтиши шуо. Кунҷи афтиши шуои шуо чӣ қадар аст? То есть кунҷи афтиша неҷара пурсиста. Кунҷи афтиша неҷара пурсиста. Мо медонем, ки ҳамагӣ инами градус 90 градуса. Ин мегӯям кунҷи чи рост. Инами 90 градуса. Яъне ки дар инҷа инамиҷа 90 градус мешавад. 90 градус мешавад. Агар 30 градуса ё бигиранд чанд мешавад? Значит мекунем 90 минуси 30 баробари чанд мешавад? 60% ё мегиранд. Инаи кунҷи байни нури афтанда ва инаи хати перпендикулярӣ. Барои он хат инҷа чанд мешавад? 60% мешавад. Мо аз рӯи формулаи физикаӣ медонем, ки кунҷи афтиши шуо чӣ қадар аст. Кунҷи афтиши шуо чанд мешавад? 60 градус мешавад. Мисоли 338 ҳар формула гуфтем кор мешавад, ки 1 тақсим f баробари 1 тақсими d ҷамъи 1 тақсими f майда. Хоб, 1 тақсими d мо қувваи оптикии линза мегӯянд. Яъне ки якум формула монад, дуюм формула мо d баробарди 1 тақсими f. Яъне ки ҳамин қувваи оптикии линзаи мо d мон, значит баробар мешавад 1 тақсими d мо, d майда мо чанд? 0.1 ҷамъи 1 тақсими f майда мо чанд? 0.2. Ира ба тақсим кунем, 1 тақсим 0.1 кунем, 10 мешавад. 1 тақсим 0.2 5 мешавад. Баробари чанд мешавад? 15 диоптрия. D P T R нависта мешавад. 15 диоптрия мешавад. Хоб, дигар масъала. Дар инҷа мо дар қувваи оптикӣ додагӣ шудааст. Плюси 2.5 диоптрия. Бояд мо масофаи фокусиро биёбем. Масофаи фокусӣ чист? Масофаи фокусӣ дар ҳамин схема нишон дода шудааст. Бо ҳарфи F ишора карда мешавад, яъне ки нуқтае ки нуқтаи ҷамъшавии нурҳо. Фокус, яъне ки ҷамъшавӣ. Точка, где собираются вот эти нуқтаи ҷамъшавии аз маркази линза то нуқтае ки то нуқтаи ҷамъшавии нурҳо. Ин рақам фокусное расстояние, масоҳати фокусӣ. Хоб, ин аз рӯи кадом формула ҳисоб карда мешавад? Аз рӯи формулаи d баробарди 1 тақсими f. Хоб, d додагиам мо 2.5 баробари 1 тақсими f. F-а бояд мо биёбем. Махраҷи 1 f баробари напротив f чизе ки дар махраҷ нависта мешавад. Зарби 1 зарб 1 зарби 1 мешавад чи 1 тақсими 2.5. Ба 10 зарбшо мезанем. Мешавад 10 тақсими 25 тақсим мекунем. 10 тақсими 25 намерасад 0 метавонем 0 вергул 4 4 5 20 0 2 дар хотир 4 10 8 тақсими 10 мешавад 0.4 метр. Хоб, 0.4 метр ё ки 40 сантиметр. Хоб, дигар масъала. Мисоли 340. Бо ёрии кадом асбоби оптикӣ дар экран тасвири калоншудаи шамъро Ҳосил кардан мумкин аст бо ёрии линзаи ҷамъоваранда. Хоб, инҷа линзаи маркази линза, фокус нест, линзаи ҷамъоваранда. Дигар масъала, масъалаи 341. Дар расм тағйирёбии самти нурҳо дар линзаи ҷамъоваранда тасвир ёфтааст. Агар як тақсимоти масофаи конунии линза 10 сантиметр бошад, қувваи оптикии линза чӣ қадар аст? Хоб, қувваи оптикии линзаро ёфтан мо дар кор. Дар расм тағйирёбии самти нурҳо дар агар як 10 сантиметр бошад, қувваи оптикии линза чӣ қадар аст? Ҷиҷа 0, 10, 20, 30, 40, 50 сантиметр. Хоб, яъне ки 50 сантиметри мо 0,5 метр мешавад. Қувваи оптикии линзаро мегӯем D баробарди 1 тақсими F. 1 тақсими F мо чанд? 0,5. 1 тақсим ба 10 зарбшо мезанем, мешавад 10 тақсими 5 мешавад баробарди 10 тақсими 5 д диоптрия. Дигар масъала. Қувваи оптикии 4 линза D1 1 диоптрия, D2 2 диоптрия, D3 4 диоптрия ва D4 10 диоптрия баробаранд. Масофаи фокусии кадом линза аз ҳама зиёдтар аст? Хоб, D баробарди 1 тақсими F. Масофаи фокусии ҳамоне зиёд аст, ки D-ш чӣ боша? Хурд боша. D хурди мо D1. Барои ҷавоб чӣ мешавад? Якум мешавад. Мисоли 343. Хоб, қувваи оптикии додагиҳои мода бояд мо масофаи конунии кадом линза аз ҳама зиёдтар аст. Яъне ки D баробарди 1 тақсими F буҷа мешавад. Масофаи фокусӣ ҳамояш зиёд аст, ки диоптрияш чӣ бошад? Кам бошад. Диоптрияш кам бошад. Барои ҳам ҳама кам кадомай 0,1. И чорумаш, якумаш 1 диоптрия, 0,8 диоптрия, 0,5, 0,1 диоптрия, чорумгиш мешавад. Дар расм сохти тасвири предмет дар линзаи ҷамъоваранда нишон дода шудааст. Агар як тақсимоти меҳвари оптикӣ 5 сантиметр бошад, масофаи фокусии линзаро чӣ қадар аст? Ҳисоб мекунем. Ина масофаи фокусӣ, ин масофа ай маркази линза то инҷа мебошад, то до линия пересечения хато, место собирания лучей. Инҷа 0, инҷа 5 мешавад, инҷа 10 мешавад. Инҷа 10 сантиметр. Хоб, дигар масъалааш. Дар расм сохтани тасвири предмет дар линзаи ҷамъоваранда нишон дода шудааст. Агар як тақсимот дар меҳвари оптикии линза 0,5 метр бошад, қувваи оптикии линза чӣ қадар аст? Як тақсимот 0,5, значит, инҷа 0, инҷа 0,5, инҷа 1. F мо баробарди 1 мешавад, значит, F баробарди 1. Хоб, 1 чи метр. D-ро ёфтан дар кор. D баробарди 1 тақсими F. Хоб, баробарди 1 тақсими F мо чандай? 1 мешавад. Баробарди 1 диоптрия. Хоб, дигар масъала. Масофаи фокусии линза ба 0,1 метр баробар аст. Қувваи оптикии линзаро ёфтан дар кор. Ҳисоб мекунем. D баробарди 1 тақсими F. Баробарди 1 тақсими 0,1. Ба 10 ҳардуша зарб мезанем. Мешавад 10 тақсими 1 баробари 10 диоптрия. Дар иҷора масофаи қонунии фокуси объективи телескопи ҳозиразамон 20 метр буда, масофаи қонунии окуляр ба 0,1 метр баробар аст. Калонкунии телескопро муайян кунед. Бояд ман формулаи калонкуниро ҳамаша менависам. Хоб, так мешавад ки бо ҳарфи Г ишора карда мешавад. Г баробарди F объектив тақсими F окуляр. F объектив мо чанда? Объектив мо 20 метра тақсими F окуляр 0,1. Ҳарча ба 10 зарб мезанем, мешавад 200 тақсими 1. Мешавад 200. Дигар масъала калонкунии линзаро гуфта биёвем. Дар инаи формула моро D додагиай, F додагиай. Хоб, калонкунии линза мешавад ки G баробарди F тақсими D. F мо чанда? 4, D мо чанда? 2. Баробарди чанд мешавад? 2 маротиба. D-ра медонем. И масофа аз предмет то линза, F мо бошад аз линза то тасвир. Хоб, аши майда моча и андозаи хаттии тасвирай, аши хурд мошад андозаи хаттии предметай. Иҷам хел масъала додаги кор мекунем. Г баробарди аши калон тақсими аши майда мешавад. Ҳамин формаи вай кор мекунем. Г и калонкуниай, аши калон андозаи хаттии тасвир, аши майда андозаи хаттии предмет. Дар инҷа аши майда додагиай, Г додагиай ва аши калон бояд ёфта шавад. Аши майда мо чанд 2 мешавад. Мемонем кор мекунем. Ба ҷои Г 5 мемонем. 5 баробарди аши майда номаълума x тақсими аши хурд мо чанда 2. Махраҷа 1 менависем. X-а мебинем. X баробарди чеки напротив махраҷа 1. Чеки напротив адади номаълумай дар махраҷ менависем. Ира зарб мезанем. 5 зарби 2. 10 тақсими 1 мешавад, баробари чанд? 10 мешавад. Хоб, ҷавоб мо чанд мешавад? 10 сантиметр. Дигар масъаламон. Дар инҷа аши калон додагиай, аши майда номаълумай ва Г додагиай. Ира ҳамин формула Г баробарди аши калон тақсими аши майда. Г мо чанда 2 баробарди аши калон мо чанда 6, аши хурд мо x. X баробарди напротив номаълум чизе ки бошад на махраҷ менависем, 6 ба 1 зарб мезанем. 6 тақсими 2 баробари чанд? 3 мешавад. 3. Хоб, дар инҷа Г мо 4, аши майда мо 2, аши калон номаълум. Ирам Г баробарди аши калон тақсими аши майда. Г мо 4 баробарди аши калон мо номаълум, x аши хурд мо 2. Хоб, x баробарди и махраҷ мо 1 мешавад 2 зарби 4 тақсими 1 баробари 2 кар 4 8 мешавад. Ҷавоб 8. Хоб, дигар масъала. Ирам ҳамин формула кор карда мешавад. Г баробарди андозаи хаттии тасвир, на тасвир, ин предмет. Андозаи хаттии тасвир намедонам мегӯянд. Ин расстояние. Андозаи хаттии Предмета инами расстояниеро мегӯяд. Тақсими аши майда баробарди аши калонмон чанда? 4 тақсими аши майдамон чанда? 4 тақсими 2, 2 маротиба. Хуб, дар ин масъала гуфтага, агар як хати мо 2 сантиметр бошад, калонкуниро биёбед, гуфта, калонкунизаро биёбед. Хуб, инҷа 0, инҷа 2 мешавад, 4 мешавад, 6, 8, инҷа 10 мешавад. Чи D-мон баробарди 10. Хуб, дигараш 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. F-мон баробари чанда? 14. Калонкунии линза чӣ мешавад? G баробарди F тақсими D. F тақсими D баробарди F-мон 14 тақсими D-мон 10 баробарди 1,4. Хуб, дигараш предмет аз линза дар масофаи 20 сантиметр қарор дорад. Яъне ки D-мон баробарди 20. D баробари чанд? 20. Агар тасвири предмет аз линза ҷа F баробарди чӣ? Не D-мон. Яъне ки предмет ай линза. Тасвир боша ай линза то тасвира. Иҷам калонкиро мебинем. G баробарди F тақсими D. F мо чанда? 40 тақсими D мо чанда? 20. Баробарди чанд мешавад? 2 мешавад. Хуб, иҷа ҳам хеле G баробарди 8 тақсими 8 майда. Хуб, G мо 4, 8 майда мо чанда? 8 калонмон номаълум, 8 майда мо 6. X баробарди 6 зарби 4, 6 зарби 4, 24 мешавад. Хуб, дигар масъала. Хуб, ира ҳам мешавад G баробарди 8 калон тақсими 8 майда. G мо чанда? 5. 8 калонмон x, 8 майда мо чанда? 2. X баробарди 5 кара 2 баробарди 10. Хуб, дигараш F додаги, D додаги, бояд мо G-ро биёбем. G баробарди F тақсими D. F мон 6, D мон 2. 6 тақсими 2 баробарди 3 мешавад. Дигар масъала. G додаги, D додаги, F-ро бояд мо биёбем. G баробарди F тақсими D. Хуб, G мо чанда? 5. F мо чанда? X. D мо чанда? 10. X баробарди G 1, 5 кара 10 мешавад. 50. 50 мешавад. Хуб. Хуб, инҷа рӯи формула чӣ кор карда мешавад? G баробарди F тақсими D. Хуб, як бор дар ин схема мефаҳмонтон. D гуфта масофаи ай предмет то линзаро мегӯянд. F гуфта ай линза то тасвир. Хуб, инҷа гуфтагие ки предметҳо якхела қарор доранд, яъне ки дар яхи расстояния қарор доранд, значит D мо константа. Дар калонкунии кадомаш зиёдтар? Калонкунии ҳамои зиёдтар ки F-ш зиёд бошад. Хуб, тасвири кадоме зиёд бошад? Тасвири ҳама зиёдш кадоме? 50. Якум бошад, дуюм бошад, сеюм бошад, чорум. Хоб, ню додагиай, дуюми Планк додагиай, энергияи мо бояд биёбем. Яъне формула чӣ кор карда мешавад? Е баробарди H зарби ню. Ҳисоб мекунем. Е баробарди H мо чанде? 6,63 дуюми Планка зарби 10 дар дараҷаи минуси 34 зарби ню мо чанде? 10 зарби 10 дар дараҷаи чанд? 15. Хоб, баробар мекунем. 10 ба е зарб мезанем, ира ба е зарб мезанем. Дараҷадорро ба дараҷадор, бедараҷаро ба бедараҷа. Мешавад 6,63 зарби 10 зарби 10 дар дараҷаи минуси 34 зарби 10 дар дараҷаи чанд? 5. Баробар. Ира агар зарб занем мешавад чанд? 66 3 мешавад. Зарби ай 34 15-ро гирем чанд мешавад? Хоб, 19, минуси 19 мешавад. Минуси 19. Хоб, мефаҳмам барои чӣ? 10 дар дараҷаи минуси 34 зарби 10 дар дараҷаи чанд? 15. Асосҳо якхелаай. Рӯи формулаи А дар дараҷаи N зарби А дар дараҷаи M. Асосҳо якхела боша, вақте ки байни ё зарб бошад, асос дараҷаҳо ҷамъ мешавад. Асос дараҷа асосро бетағйир менависем. Минуси 34 плюси 15 мешавад. Минус бо плюс мо минус медиҳад. Яъне ки мо бояд минус кунем. Аз 34 15-ро мегирем, чанд мешавад? 19 мешавад. Аломати адади калон минуса мемонад. Вот дар инҷо пайдо шуд минуси 19. Мешавад 6,63 зарби 10 дараҷаи минуси 19. Ҷавоб мо Б мешавад. Дигар масъаламон ирам Е баробарди H зарби H мо чанде? 6,63 зарби 10 дараҷаи минуси 34 зарби ню мо чанде? 3 зарби 10 дараҷаи 19. Дараҷадорро ба дараҷадор, бедараҷаро ба бедараҷа зарб мезанем. Хоб, 6,63 зарби 3 мешавад 19,89. Ай 34 19-ро гирем, минуси 15 мешавад. Ки баробарди 19,89 зарби 10 дараҷаи минуси 15. Ҷавоб Б мешавад. Мисоли 362. Е баробарди 33,15 зарби 10 дараҷаи минуси 14 зарби H мо чанда? 6,63 дараҷаи минуси 34. Ба зарб мезанем. 33,15 зарби 6,63 мешавад 219. Аз 7 зарби 10 дар дараҷаи минуси 14 ва минуси 34. Минуси 14 минуси 34. Минус минус плюс метиҳад. 14-ро ба 34 ҷамъ мекунем. 4 ҷамъи 4 8. 1 ҷамъи 3 4 мешавад. Аломати адади калона мемонем. Минуси 48 мешавад. Минуси 48 мешавад. Хоб, Е баробарди H зарби ню мешавад. Хоб, бояд мо нюро биёбем. Ню баробарди Е тақсими H. Е мо чанд аст? 33 15 зарби 10 дараҷаи минуси 14. H мо чанд аст? 663 зарби 10 дараҷаи минуси 34 баробарди. Тақсимшон мекунем. 33 15 тақсими 663 5 мешавад. Ира боло мегузаронем, мешавад 10 дараҷаи минуси 14 зарби 10 дар дараҷаи чанд? 34. Мешавад 5 зарби 10 дар дараҷаи аз 34 14-ро мегирем. 20 мешавад. Аломати адади калона мемонем. 5 зарби дараҷаи 20 герц. Хоб, дар инҷа Е баробарди H зарби ню 663 зарби 10 дараҷаи минуси 34 зарби ню мо чанд аст? 5 зарби 10 дараҷаи 20. 663 зарби 5 мешавад 33 15 зарби минус 34 минус 20 10 дараҷаи минуси 14 мешавад. Дигар масъала. Хоб, мисоли 364 энергияи афканишоти рентгениро гуфтагӣ. На рентген. Мешавад зарбшо мезанем. Е баробарди H зарби ню. H мо чанд аст? 663 зарби 10 дараҷаи минуси 34 зарби 3 10 дараҷаи 15 баробарди 663-ро зарб мезанем ба 3. Мешавад 19,89. Ай 34 15-ро мегирем, минуси 14 мешавад. 34 минуси 15 19 мешавад. 10 дараҷаи 19 аломати минусаро минуси 19 19,89 минуси 19. Хоб, ира ҳам хел кор карда мешавад. Е баробарди H зарби ню. Дар ҷа нюро бояд мо биёбем. Ню баробарди H Е. Е мо чанд аст? 663 зарби 10 дараҷаи минуси 15 тақсими H мо чанд аст? 663 663 зарби 10 дараҷаи минуси 34. Хоб, барои арзиш бутунша арзиша ба 100 зарб мезанем, мешавад 663 663. Агар ба 100 зарб занем арзиша, ин мешавад 663 дута 0 тақсими 663. Ин мешавад 1 дута 0 дигар илова мекунем 100 мешавад. Яъне ки 100 зарби 10 дар дараҷаи 34 боло мегузарад. Минус 34 боло мегузарад. 34 мешавад. 34 15-ро гирем, мешавад 34 минуси 15 10 дараҷаи 19 мешавад. 100 зарби 10 дараҷаи 19. Вот. Дигар масъалаш иҷода айри формула P баробарди M зарби V. Формула импулс, просто иҷа V баробарди S мешавад. Суръат баробари суръати рӯшноӣ мешавад. Хоб, дар иҷа P дага, S дага, бояд мо M-ро биёбем. M баробар мешавад V, P-ро дар боло менависем. Фотони афканшудаи ултрабунафш, ултрабунафш и нестай, и нестай, ина ултрабунафш. P мо чанда? 6,6 зарби 10 дараҷаи минуси 27 тақсими V мо чанда? 3 зарби 10 дараҷаи 8 тақсим мекунем. 6,6 тақсими 3 2 мешавад. 10 дараҷаи минуси 27 дар дараҷаи минуси 8 мешавад. Ҳарча ҷамъ мекунем мешавад 2 зарби 10 дараҷаи 27 ҷамъи 8 35 мешавад. Минус 35. 2 зарби дараҷаи минус 35.